برنامه اخبار ادامه می‌دهیم. کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در نتیجه عملیات فوری جستجوی گروه قاچاقچیان را بازداشت نمودند که از آنها 50 کیلوگرم مواد نش‌آور را یافت و مصادره نمودند. گزارش همکاران ما در این خصوص. моҳи апрели соли 2019 дар натиҷаи гузарондани амалиёти оперативи ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон 5 нафар аъзои гурӯҳи муташаккили ҷиноятии наша ҷаллоб, воҳидов масрур буриевич соли таваллудаш 1975, зодов истиқоматкунандаи шаҳри бухтар, холматов фурқатҷон маҳмадвалиевич соли таваллудаш 1980, зодов истиқоматкунандаи шаҳри бухтар, эмомов нурулло почохонович соли таваллудаш 1987, зодов истиқоматкунандаи шаҳри леваканд, анваров раҳмоналӣ юлдошалиевич соли таваллудаш 1989, зодов истиқоматкунандаи ноҳияи кушониёни вилояти хатлон ва аслонов дилшод юсупович соли таваллудаш 1984, зодов истиқоматкунандаи шаҳри душанбе боздошт гардида, аз онҳо ба миқдори махсусан калон 50 килограмм маводи мухаддир дарёфт ва мусодира карда шуд. дар рафти тафтиши қазияи мазкур муайян карда шуд ки роҳбари ин гурӯҳи муташаккил воҳидов масрур бо шаҳрванди ҷумҳурии исломии афғонистон сарҳаддӣ абдулсамад, лақаби ҷиноятиаш абдусамад, созиши ҷиноятӣ мебанданд ва сипас бо ҳамаслакони хеш маводи мухаддирро дар минтақаи назди сарҳадии ноҳияи фархор дастрас карда ба таври қочоқ ба ҳудуди тоҷикистон интиқол медиҳанд. кирдорҳои ҷиноятӣ номбаршудагон дар доираи парвандаи ҷиноятӣ бо моддаҳои 36 қисми 3, 200 қисми 4, 201 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди таҳқиқ қарор гирифта пурра ба анҷом расонида шуд. бо ҳукми суди ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ ҳар яке ба муҳлати аз 8 то 18 солӣ аз озодӣ маҳрум карда шуданд. тавре мебинем унсурҳои олами ҷиноятӣ ба умеди дарёфти маблағи муфт ҳамеша омодаанд ки ҷони ҳар як ҷавон ва дар маҷмӯъ сиҳатии сокинони диёри азизамонро зери хатар гузоранд. ҳолатҳои мазкур бояд тамоми аҳолиро ба он водор созанд ки дар масъалаи таъмини амният, тартиботи ҷамъиятӣ ва бахусус мубориза бар зидди ҷинояткорону нашаҷаллобон кӯмаки хешро ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дариғ надоранд. зеро дастгирии ин ниҳодҳо кафолати бехатарӣ ва зиндагии орому осудаи ҳар як шаҳрванд мебошад.